салом алейкум бародаро, хуш омадед ба канали Автомарки Душанбе. Дастгирии каналро фаромӯш накунед, ҳатман обуна шавед, лайкҳоро жилет накунед бародаро, бизанед ба муш, ба шата, ба кала бизанед лайкҳоро. ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 1205 сотиқ замин, 3 комната, як калидор иборат мебошад. хона аз кирпичи пухта сохта шудааст. шаҳри Ваҳдада, деҳаи Чиртак, лаби роҳ, ягон сексия бошад. алиш мекунем дар шаҳри Душанбе бошад, сексия гуфтааст. хона бо кухни, гарнитур, термикс, шифонер, ойна, диванаш фурӯхта мешавад бародаро. нарша 305 000 мегӯяд, бу мегӯяд ки арзон мешавад. рақамҳои телефонаш 070 70 92 26 200. агар реклама лозим бошад ба монанди мошин, хона, ватсаби мо дар таи экран дита 0440 25 92 метавонед муроҷиат кунед, реклама мекунед бародаро. якҷон ташаккур ки вақт ҷудо карда ва видеои моро тамошо кардед бародаро. зинда бошед, саломат бошед.